ассалому алайкум мардуме ки гӯш ва тамошо ба сӯи мо доред. чун ассалому алайкум ки гуфтем, ба шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. беҳтарин неъмат аст саломатӣ. эҳтиёташ кунед. ва мо писарон боз даст ҳам мефишорем вақти салом кардан. даст устод мегӯяд, агар ки бо касе салом кардӣ, дасташро фишурдӣ, аз сидқ метаконем, он гуна гуноҳҳояш мерезад ба монанде ки як дарахте ҳаст дар тирамоҳ. ҳамин дарахтро меафшонид, чӣ гуна баргҳояш мерезад, ҳамин гуна гуноҳҳояш мерезад. вақте ки омадӣ бо бародарат аст, бо ҳар касе ки аз сидқи дил салом кардӣ, ҳар як фишурдаат ба монанди дарахт гуноҳҳоят мерезад. аммо мутаассифона ба қадри салом аксари мо намерасем ва дар сухан ҳам мегӯем садқаи салом мешаду ё чизи дигар. атроф ин як барномаи мукаммал аст. аммо мақсад фақат оғоз буд. бармегардем ба дигар мавзӯъ. мавзӯи ҷиддӣ аст. занги телефонӣ шуд. духтаре ба мо занг зад ва хоҳиш кард ки як нафар мехоҳад даст ба худкушӣ занад, чизе бигӯед. баъд ҳарчӣ ки парвардигор додааст барои мо, ҳамон маҳорате ки гарчанде ки дар назди илмдорҳо ин қадар ҳам бошад, аммо кӯшиш мекунем. рӯзе нест, ҳафтае нест ё моҳе нест ки баъзан нафарор аз худкушӣ манъ кунем. баъд хостем фаҳмем ки чӣ шуд. агар мавзӯъаш дигар мебуд, ростӣ барнома намекардем, аз сабабе ки ҳар рӯза мешавад, шарт нест барои ҳар якё. аммо мавзӯъ каме ҷиддитар буд, каме аламовар буд. бо ӯ суҳбат кардем, аз фикраш гашт, пушаймон шуд. баъд мақсад омадем. чӣ шуд? чаро ту хости даст ба худкушӣ занӣ? чӣ шуд? вой бар ҳоли устод, вой бар ҳоли маълим, вой бар ҳоли тарбиятдеҳе ки чашми бад дорад. мардум бо боварӣ духтарҳояшонро мебаранд ба донишгоҳ, медиҳанд. шояд дар дохили шумо нафаре пайдо шад гӯянд ки духтар ҳам айб дорад, аммо ӯ кӯдак аст. 18 сол дорад, кӯдак аст. кӯдакро бо ҳар бозичаву мозичаву бо сухан метавон дилашро ёфт. ҳамун устоди донишгоҳ бисёр хестем, бисёр намехостем ки шармандашо кунем дар ютуб худи ҳамон донишгоҳро. аммо аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем, ҳар устод, ҳар муаллимеро ки мешиносед, ҳамин наворро равонаш кунед. чун боре ҳамо аз шумо хоҳиш накардем ки подписатсия кунеду лайк монеду дигар чиз. мо ниёз ба ин чиз надорем. мо аз паси кори худ ҳастем. аммо инро хоҳиш мекунем ки равон кунед то пеши ин роҳро бигирем. ин устод бо ин духтар дилашро ёфтасту хай байношон чӣ ки будасту шудасту. не, мутаассифона нашудааст. он чизе ки ҷиддӣ буд нашудааст, аммо ҳар чӣ ки рӯи ӯ буд шудааст. акнун ҳамон синф талабаҳояш бохабар шудааст. ҳамаи синф талабаҳояш касе бо он духтар гап намезанад. он духтар танҳо пеши устод рафтааст, гуфтааст ки ҳар коре ки мехоҳӣ кун. боз чиҳо нагуфтааст. аз ин сабаб ин духтар хостааст. дугонааш фавран баромад. хай инро як сӯ мегузорем.
акнун бармегардем. устодоне ки мардум бовар доранд дар шумо, духтарҳошонро мебаранд, шумо ба ҷои оне ки ҳамчун фарзанд, зану фарзанд дорад ҳама устод, ки бо ин дилашро ёфтасту любов, романтикӣ, ҳуҷраҳо, чиҳое нагуфт духтар. сахт пушаймон аст, аммо ана аҳвол. муаллим шараф бодо муаллим арҷмандӣ, сазовори чунин номи баландӣ. муаллим дар кишвар дар тамоми давлатҳо нақши муҳим мебозад, ки дар дили мардум равшанӣ меандозад. ҳама пояаш аз устодон ҳастанд. вақте ки як кишвар фишори ҷангу чиз буд, дар ҳамун таи заминнокӣ фақат маълимонро, фақат ана ҳамин маълимон уламоҳоро пинҳон карда буд, на ягон мақомоти дигар калонро. ба чӣ хотир гуфт? дар ҳар ду сурат ман бурд мекунам. агар бурам, мо метавонем ба воситаи маълимҳо боз илмро, забоншиносию дигар зиёдтар кунем, аммо боидием ҳам, бохт ҳам, мо дубора метавонем боз зуд бисабзем. яъне ки он шарофату он қадре ки парвардигор барои шумо додааст устодон, шумо хубтар медонед. агар устоде ки 50 дақиқа 60 дақиқа аз сидқ ба шогирдонаш дарс гузарад, устодони донишгоҳ, тасаввур кунед ҳамин 50-60 дақиқаи шумо дар номаи аъмолтон ибодат навишта мешавад. шумо ибодат кардед. шумо дар дили шогирдон як равшание андохтед, як нур андохтед ки ин илм аст. муаллим устод ба монанди шам аст ки худ месӯзад, ба дигарон равшанӣ меандозад. ҳайф бар номи ту ворин муаллим. мавзӯъ бисёр мавзӯи нозук буд. аз ин сабаб гуфтам хоҳарам, ин корҳоро хуб мешуд ки бо мақомотҳо мекардем, ҷазоша мегирифт ин муаллим. аммо духтар метарсад ки овоза нашавад дигар. боз барои ҳамун мавзӯъ бисёр мавзӯи нозук буд. акнун шумо чӣ мегӯед? ман ба ӯ танҳо тавсия додам ки ӯ туро дарс мегузарад, гуфт дарс мегузарад ва парвое ҳам надорад. хуб мешуд гуфтам ки аз ин донишгоҳ ба дигар донишгоҳ гузарӣ. акнун ман медонам одат кардӣ ё ҳар чӣ ки бошад, аз ҳама хубиш ҳамун аст, то ки фаромӯшаш кунӣ. нисбаташ нагуфт рости муаллим ки аст, ва ҳатто гуфтам ки биё ҳар чӣ ки бошад, рости ҳар нафаре ки ба ин корҳо мехоҳад даст ба худкушӣ занад, мо омода ҳастем дар ҳар сурат паҳлӯш бошем. зеро устод мегуфт, як нафарро наҷот додӣ, гӯё дуньёро наҷот додӣ. аз ин сабаб устодон, шумо дар нақши кишвар, дар назди инсонҳо, одамҳо бисёр як қадр манзараи баланд доред. аз ин сабаб ҳайф аст ки вақте ки мардум духтарашро боварӣ карда ба донишгоҳ медиҳад, аммо шумо дили бад доред ё чизи дигар. гумон мекунам фаҳмидед атрофи чӣ буд. акнун хулоса кунед, воқеаи ҳамин дирӯза аст. агар ки мо мегуфтем кадом донишгоҳ аст, агар мегуфтем ки кадом муаллим аст, бовар кунед бениҳоят, аммо мо инро намехоҳем. агар медонистем ҳам намегуфтем, чун биёед ҳамин наворо ҳар устодоне ҳастанд, ҳар ҳамун роҳбароне ҳастанд, декан ҳастанд ё ҳар касе ки набошанд, гӯед ки охир шумо як дар атрофе ки маҷлис мекунед, ба ҷуз оне ки дигар гапҳоро мезанед, як атрофи ин ҳам гап занед. мо ҳама шоҳиди зинда ҳастем. чандин муаллимҳо дар ҳар донишгоҳ ҳаст ки чашми бад доранд, нигоҳи бад доранд нисбати духтарҳо. бигзор ӯ чӣ гуна либос мепӯшад, бигзор хай
او کودک است، او عیب او است، عیب پدر و مادر او است. اما تو استاد هستی، تو خود داری کن. همه جوان هستیم، همه دانشجو بودیم، از هر حالت ها، از هر رفتار و کردارهای معلم خوب با خبر هستیم. ما اطراف پولگوری شما گپ نزدیم، ما اطراف علم فروشی شما گپ نزدیم، اطراف زندگی شما گپ نزدیم. اما نسبت دختران ما، شما تربیتگر هستید. هر فکری که دارید مرامت، چون دائما میگفتیم که هر گونه انسان ها تماشا میکنن و انسان های هست که یک سخنان به نهایت خوب دارن. شاید استادها باشند و خوانند و کرده هایش پشیمان شوند، ناکرده هایش خودداری کنند. باز میگویم شرف بادا معلم ارجمندی، سزاوار چنین نامی بلندی. به باغ علم و فن یک عمر استاد، تو حتی که به مثل باغبانی. اگر معلمت، اگر استاد تو را سخت گفت، دان که سخت گفتن استاد به از زاره پدر است. پس چی از این؟ چی از این؟ خداحافظ. هیچ کس فرشته نیست، همه عیب دارد. اما یک موضوع روزی بود گفتیم. خداحافظ تا برنامه دیگر. بیروخی و دل فگارم، در غمی و بیقرارم. گر نبینم روی او را، تا قیامت من